Салому алайкум, дӯстони азиз, зинда, саломат ва хонобу саломат бошед. Дар ҳар куҷо ки бошед, илоҳ, ҳар куҷо бошед, нигаҳбонат Худо бода. Барои ин ки агар хоҳем, ки моро эҳтиром кунанд, мо бояд ки худамон аввал худамонро эҳтиром кунем, баъд дигаронро эҳтиром кунем. Агар мо худамонро эҳтиром накунем, худамонро дӯст надорем, ҳеҷ кас моро эҳтиром намекунад, ҳеҷ кас моро, гуфти тоҷико, салому алейк намегирам, ҳаст. Вақте ки ман дар ҳамин Россия як сол убориста кор кардам, фаррош, маро дар он ҷо бо эҳтиром гап мезаданд, бо эҳтиром гап мезаданд, барои ки мо бо эҳтиром бо ҳамроҳишон гап мезадам. Дар куҷое ки меравам, бо эҳтиром бо ман гап мезананд. Ман 8 соле ки дар Россия омадам, зиндагӣ мекунам, фаъолият накардам, дарс хондам дар ин ҷо. Чӣ дар коллеҷ вақте таълим мегирифтам, таҳсил мекардам, чӣ дар ФМС меравам, дар куҷое ки намеравам, чӣ мисол корҷӯӣ мекунам, дар ҳама ҷо маро бо эҳтиром бо ман гап мезананд. Вале ноэҳтиромӣ ман аз ҷониби ҳамон кас надидам. Вақте ки мо эҳтиром кардем, худамонро ки дӯст доштем, моро эҳтиром мекунанд. И аввалаш. Мо аввал ки худамонро дӯст дорем, дуюмаш ки худамонро эҳтиром кунем, баъд сеюм одаморо эҳтиром кунем, ба эҳтиром мебинем. Чорумаш ин ки одами бе, чӣ мегӯянд, бе забони русӣ намедонистагиам одамо қадрдонӣ намекунанд. Забонро бояд донӣ. Барои чӣ мегӯянд, забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Забонро донӣ. Забон донистан ин аст, ки фаҳмем. Забон донистан ин аст, ки гуфта тавонем. Ман ба шумо қисса кардам, ку дар ҳаҷ одамо забонро мефаҳманд, гап зада наметавонанд. Ин забондонӣ нестай. Ин забонро фаҳмидан астай. Аз забон донистан вақте ки шумо гап мезанед, дар муқобили шумо инсони будагиро фаҳмида метавонед ва фаҳмонда метавонед. Вақте ки шумо фаҳмида метавонеду фаҳмонда наметавонед, ин забондонӣ нест. Фаҳмидед? Бахшиш. Забони русиро вақте ки омода мешавед ба Россия, омӯзед камтар. Суханҳои даркориашро аз худ кунед. Вақте ки ба Россия омадед, бо русзабонҳо бисёр гап занед, муколама кунед, гап занед, калима гап занед. Барои, чӣ мегӯянд, таҷриба гирифтан, забонро аз худ кардан. Ман вақте ки 93-юм сол ба Россия омадем, ман магазин рафта, аз вақте очередь меистодам, аз паси очередь истодагӣ гӯш мекардам, ки чӣ мегӯянд. Мисол, дута хлеб мехарам, сета хлеб мехарам, ба забони русӣ ман ҳамона талаффуз мекардаму ба худам чӣ мекардам, дар майнаи сарам ҷо мекардам. Бо гашта ки меомадам хона, пага рафта бо ҳам ёд мегирифтам. Ҳамин хел шумоам гап занен, гӯш кунен, мисол ки русӣ чизо тамошо кунен, хонен, китоб хонед, ки шуморо бо одоб, чӣ мегӯянд, хеле бо эҳтиром бо шумо гап зананд, маълумот гиред. Вақте ки шумо маълумот мегиред, мехонед, ки бо шумо дига хел гап мезананд. Ман дар ин қадар таҷрибаомӯзие, ки дар скорый помощи, дар поликлиника, дар беморхона, дар куҷое ки будам, дар ҳама ҷо бо ман бо эҳтиром гап задагианд. Надидам, вале ман дар ҳамин 8 сол, ки дар Россиям, надидам, ягон кас бо ман ноэҳтиромона карда бошад, ягон кас маро санг зада бошад ё гуфта бошад, ки ту чӣ ба инҷо омадӣ, ту чӣ ба хел мекунӣ. Ҳеҷ кас гуфтагӣ нестай. Ноэҳтиром кардагӣ нестай. Як одам ба наздикӣ гуфт, ки хеле либоса напӯш, ҳеҷ гап не, вай одами пир аст, майнаи сарашам қабул мекунад, ин чизи оддӣ аст. Лекин ягон инсон маро, чӣ мегӯянд, дар иззати нафси ман расидагӣ нест, ягон кас маро гапи паст баланд гуфтагӣ нест. Барои он ки ман худамро дӯст медорам, эҳтиром мекунам, атрофиёнро эҳтиром мекунам ва забони ин кишварро медонам. Дар куҷо ки равам, бо забонашон гап мезанам. Вақте ки забонашонро медонед, ки бо эҳтироми зиёдтӣ бо шумо пайдо мекунед. Фаҳмидед? Ҳамин як кас бо забони тоҷикӣ гап занад, чӣ хел мода мефорад, не? Мо хурсанд мешавем. Як кас бо забони тоҷикӣ гап занад, ғайри тоҷик. А вақте ки мо бо забони инҳо гап занем, хурсанд намешаванд? Албатта, хурсанд мешаванд. Мегӯяд ку, сухани хуб моро аз хонааш берун баровардааст. Сухани хуб ки гуфтем, коромон ҳал мешавад, ҳаст? Мегӯяд ку, сухан дониста гӯй, то дӯстро душман нашуморӣ. Якеро сад магӯ, садро яке гӯй. Барои ҳамин мо ҳеҷ гоҳ бояд ки ягон миллатро пас назанем. Ягон миллатро бояд нагӯем, ки ганда. Гандагӣ аз инсон аз худаша. Мега, гандагӣ кардӣ, гандагӣ мебинӣ, хубӣ кардӣ, хубӣ мебинӣ. Барои мо ганда накунем бояд инора. Сад агар моро гандаам ки кунанд, мо бояд ёро ганда накунем. Барои чӣ? Барои ки мусалмон ҳастем. Дар дини ислом дини чи аст? Дини муомалаи хуб, рафтори хуб ва кирдору, чӣ мегӯянд, одоби хуб, ахлоқи хуб. Мо набояд ганда кунем. Пайғамбари мо салам чӣ қадар санг мезаданд, дашном медоданд. Ҷодугар гуфтанша, девона гуфтанша, номиданд, ахмақ мегуфтанша, шоир, аммо бо муомалаи хуб рафтор мекард. Мо бояд муомалаи хуб кунем. Мо дар ҷавоби ганда ганда бояд ҷавоб надиҳем. Дар ҷавоби ганда гӯем, ки ғайримусалмонро дар назар дорам. Лекин мусалмонҳоро бояд гӯем, ки ин кор мумкин нест дар мо. Мусалмонҳоро бояд ки мо, чӣ мегӯянд, чӣ гӯям, хатогиҳошонро бояд ислоҳ кунем. Ҳамчун мусалмон. Дар пеши одамон не, дар ғоибишон. Дар ғоиби одамон одам фарёд карда мегӯем, ки мисол ки ҳам хел чиз камбудӣ дорӣ, камбудӣ вай кун. Бояд ки мо одаморо ҷудо накунем. Чӣ мегӯянд, сиёҳ накунем бояд мо миллатҳои дигарро. Миллати худмонро сиёҳ накунем, миллатҳои дигарро, ғайримусалмонҳоро. Набояд сиёҳ кунем. Набояд гӯем, ки э, ана ино моро хеле мегӯянд, хеле мегӯянд. Чизе ки мегӯянд, аз мо ҳастанд. Мо худамон, мисол, ки камбудии худро намебинем, камбудии худамонро дар сари як кас бор мекунем. Одам ки камбудӣ дошта бошад ку, ба дигар одаморо камбуд мебинад. Вақте шумо ки аввал худтонро нигоҳ кунед, дар худатон аввал хел назар андозед, ки чӣ чизо дар шумо буд астае. Вақте шумо буд бошед ку, мисол, забони русиро шумо хушрӯ гап задатон, ҳеҷ кас шумо ҳечи намегӯяд. Забони русия ки намедонед, камбудӣ доред, ҳамхаст? Ҳамин гуна аст. Камбудӣ ки доред, забони русия намедонед. Баъд дар гардани одаме партоед, ки вай муомалаи хуб намекунанд, рафтори хуб намекунанд. Хел забоншона ки донӣ, муомалаи хуб мекунанд ҳатман. Ина ман аз таҷрибаи худам мегӯям, забоншо ки ман медонам, дар ҷое ки мерам, бо эҳтиром бо ман гап мезананд. Ман ки забонро ки намедонистам, бо манам муомалаи хуб шояд ки намекарданд. Барои мо камбудиёмон дар сари дигар кас бояд напартоем. Камбудиёмонро бояд худмон буд кунем. Бале. Бояд забонро омӯзем, бояд муомалаи хуб кунем, бояд рафтори хуб кунем, бояд эҳтиром кунем. Баъд рафтори хуб мебинем, эҳтиром мебинем. Надидимам, бояд муомалаи хуб кунем. Муомалаи бад фақат хуб. Дар ҳамин Ютуб гапҳои безе менависам ку, комментарий мада мегӯям: офарин, қандтонро занед, зиндаву саломат бошед. Гуфти раҳматӣ модари мегӯяд: гандагиро ҳар кас карда метавонад, хубиро ҳар кас карда наметавонад. Мо бояд ки хуб бошем. Доимо хуб. Хуб, хуб, бозам хуб. Миннатдорам шумо.